ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони Сомонаи Хона ТВ. Бародаро ҳама шуморо ба канали Хона ТВ хушомадед мегӯям як маротиба ягар шароинар. Имрӯз 7 октябри соли 2024 навор кардам баҳри шумо. Хулас тамошо кунед, хонаҳои арзон мондагем ба нафъи худтон, яъне ки ба фоидаи худтон мешавад. Хулас дар ин канал касе ки нав омаген меҳмон бошен, агар фаромӯш накунед як донаи лайк ва подписатсияро зер кунед. дӯстон, агар ки шумо ҳам дошта бошен хона, мошин, замин ё ки ягон молу маҳсулот, техника ва ё корхона барои рекламагузорӣ дошта бошен, агар марҳамат дар рақамҳои рӯи навор монда ба мо ҳатман муроҷиат кунед. дар наворҳои баъдӣ мегирам, рекламагузоритон мекунем. дӯстони азиз, бародар база як донаи лайка, подписатсия ка дар канал ва аз навори ҳаррӯзаи ман бахабар шав. шербатча агар ки ховд бурдаиста боша, метавонӣ ки бихези як кофеи талха тайёр кунӣ ва сика када навори имрӯзаи маро ба ҳазур тамошо кунед. бародаро, мана ин евро комплект, яъни комплектатсия ҳамаш евро, размерош 20, 30, 60 мешавад. қолопашо бинед, ҳамаш профилкати шанердор, сета шанер дорад, сета қолаб, ҳамаш размерош 30, 20, 6 мешавад. агар шумо гӯед барои перегородка кунед, гӯед ҳамин сеташа барои перегородка карда метиҳем. ва дар дуруни ин бочка, пеногенератор, қолаби латок, қолаби калона, компрессор, миксер ва пулизатор дар дурунаш мешавад. ҳамин то Тоҷикистон доставкаш кати $1150. чӣ хеле ки мебинед, мана ин латок инами хеле мебарояд. баъд калона инами хеле 4 кунҷа, дурунаш 20x20 ва мана ин блоки ҳамин стандартни размер инами хеле. бунем олораем. ин комплектатсия бошад бародаро $1000. ин қолапош простой, лекин дигар комплектош ҳамаш як. дар дуруни ин ҳамин қолаби латок, тумба, компрессор, миксер, бочка, пеногенератор ҳамаш дохил мешавад ва як сатил мана жидки пенаям падарка, ин бонус бародаро. агар форат алоҳида қопча гирам гӯед, як қопча $10,000 та блок бирора мешавад. як қопчаш $120 то Тоҷикистон доставка дорад ва метавонед хеле печкаам харид кунед, $100 будаст. хоб бародаро, навбати аппарати мо аппарати газоблок мебошад. чӣ хеле ки мебинед, мана ин хеле газоблок меброранд. барои ин чи, яъни 220 волт кати кор кунедам мешавад ва мешавад ки 380 кунедам. ин ова гарм карда метиҳад, падачи мекунад да ин мешалка мешавад, расвора тайёр мекунад. калисо дорад, калисош кати ҳай карда оварда мана ин қолапода мерезен. ҳар як қолаб 12 дона газоблок мебарорад, яъни дута қолаб бошад 24 дона газоблок мебарорад ва мана ин резка, яъни ручной резкаш мешавад. нархи ин аппарато бародаро $2200 то Тоҷикистон доставка дар дурунаш мешавад. ва ин мана ин варианти гибрид, ҳам газоблок бароре мешавад, ҳам пеноблок бароре мешавад. дар дуруни ин чӣ дохил мешавад? сета қолаб, размерош ҳамаш як хел. ин ҳамин размер, ин газоблок, мана ин пеноблок. пеноблок асосан гипс кати, ин симент қум кати ва як ду чизои химикатӣ дорад. дар дуруни ин чӣ дохил мешавад? якта мана ин ова гарм карда метиҳад, баъд мана ин мишалкаш, сета қолаб, компрессор, миксер, бочка ва пеногенератор. ҳамаш як бора шумо агар ина харид кунед, сета бизнес кунед мешавад, яъни истеҳсоли газоблок, истеҳсоли пеноблок ва метавонед дар криша ай ҳамин расвори пеноблок барои лой андова кунеда мешавад. нархи ин аппарато то Тоҷикистон доставкаш кати $1800 мешавад. хоб бародаро, бо як бизнеси навбатии мо истеҳсоли фасадни плиткаҳо аз пластмас, қолапои пластмас катиям ва ҳастай қолапои резини, яъне каучукати. ин вибра стол мешавад.
дар дурунаш мишалка дорад. чанд намуд вариантҳо ҳастад, чанд намуд гуло узоро ҳастад. бинед хеле хушрӯ буромадагӣ ва метавонед ами хел фасадни плиткаҳо қафош ва пенопласт часпонда бибуроранд мешавад. нархи ин аппаратҳо бародаро $1100 то Тоҷикистон доставка мекунанд ва ҳастад истеҳсоли терма панел ва гибки камин. ҳар душа як аппарат мебуроранд бародаро. мана ин чихел ки мебинед ин терма панел бошад, мана ин гибки камин. ина ҳамин обученияш ҳам ҳаст. ин ҷошба ҳамин ҷошта $900 доставкаш бо алоҳида мешавад. мумкин яъне аппаратҳо чанд кило мебурорад ва як ҳисоб карда мумкин $1100 то доставкаш кашида мешавад. инам чанд намуд гуло узоро ҳастад. мана бинед як бора мечаспонед, стик маълум намешавад. ин пенакати любой девор ба часпонед мешавад. девортон шкатурай семен блокай ғиштай меқапад ва чихел ки мебинед мана ин аз оҳан қолапош. муроҷиат кунед ба қуғай техно, дар хизмати шумо ҳастем. саломат бошед. Assalomu alaykum. Duym komplekt рафтост ма душанбе бор омадагӣ аппарати пеноблок муҳам омадагӣ бор каросиям бо 4 комплект 5 та комплект ҳаста бо бор мекунем. $1200 нархаш. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марама занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ассалому алайкум. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акаи Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стаҷи корӣ доранд. 3-4 нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акаи Рустам дар ватсапшон нависен аз номи канали ютуби Савдо ТВ. худо хоҳад кортон рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. инак ба эълони якмон мегзарем. дӯстони беҳтарини ман аз дуру наздик тамошо кардагӣ инсонҳо. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Нуробод меган. наворшам ҳастай. хулас ба ҳазур бошед, тамошо кунед навори имрӯзара. 6 сотиқ замин 3 комната бо нархи 250,000 сомонӣ мега. рақамошон 988 52 63 64. ида ватсап ва 931 44 3055 анайнаш бошад. дасти дӯстони азиз, посёлка шаҳри сабз, срочна пул дар курай. масъалаи оби светиш хуласи гап проблема неста мега. ина марҳамат хитон навора тамошо кунед. рафта хонара боз аз сари нав бо чашми сар хитон бибинен аз наздик. агар ки маъқултон шава марҳамат харидорӣ кунед. дӯстони азиз, 4 тарафаш маҳкамаи 6 сотиқ замин, яъне ки 3 дар хона ҳаст ҳаминҷа. акамон нарх навошон ҳамин хел 250,000 мега. бо аз номи канали ман муомила карда мешавад. дӯстон, масъалаи оби светиш умуман проблема нест. хулас оби свет дорад. хона 100% нест, яъне ки ремонташ 100% нестай. боварӣ дорам ки ҳамин хонаро агар бигирен бо нархи 250,000 ё ки чӣ қадаре ки мақсад соҳибаш худаш арзон кунад, ба нафъи хитон мешавад. бардоро кришаш заагиай, хона ҳамин хел састайни ҳолат хитон. ина марҳамат дидестем бардарҷонои азиз. ин ҳамин хел ҳолат ҳамин хел састайни мега. документош 100%. масъалаи документошда проблема нест. оби свет дора. наздикишда мактабам ҳаст, больницам ҳаст.
اینا مرحمت شربچو و کسانی که تماشا کرده سید کانال ما را اینم خیلی اگر شما هم بخواین ما رکلام گذارتون کنم مرحمت رقمای ما در اولی نوار هسته به ما مراجعت کنین مثل همین انسان ها 4 طرفش زبار گرفتگی خشروک زبار دارد حولی همه قدر کستیش کنست در روزن زیگه 3 خونه گر دارد منصرش خلاص بانیا در درونشای کلیدور دارد اینا مرحمت بردارو حتما زنگ بزنین از نام کانال خونه تیوی ای یکم شما دا با یگون سیم دیگه ارزان نکنمیتا با دیلی که شد با دیلی پر مرحمت همه رقم شونای 63 64 واتساپ و 3055 رقم های دستیش. اعلان دیم امروزمان اعلان دیمان خانه فروشی در شهر خوجند برادرای خوجندی اگر همینجا باشید شما کامنتر دا نویسین که ما از خوجندیم تماشا کرده سیم نواری تر کانال هفته تیوی یکم نتاگه ایش چکاری نیسته یعنی منزل مکانش یعنی که جایگیر شده خونه به حد جای خوبه سر تمه بروری ایترزا شهر تماشا میکنیم برادر یکم نتاگه در 4 اتاج 38 متر کوادراتی در 32 میکرورایون نرخش 240,000 سومانی میگه کمان باز معامله دارد و نشختون دیدستن خشروک بد نیست یعنی رقمان 990 قصر میشه 928 19 89 89 اینا مرحمت همه شرط شرایطش برای زندگی کردن هسته مسئله دکومنتش پرابلم نیست مسئله آب و سویتش هم پرابلم نیست با اعلان سیمون میگذاریم دوستان اعلان سیم امروزمان خانه فروشی در ناحیه تورسونزاده یک کمناتگای در 7م اتاج بردارو لیفت کار میکنن در 7م اتاج 46 متر کوادراتی چه خیلی که شما خانه را خطون دیدستین سستین خانه را یعنی که شرط شرایش برای زندگی کردن هست میتونید که بدروی زندگی کنی قالینچت پرتوی بردار با نرخ 235,000 سومن میگه باز معامله دارد رقم 880 15 35 35 با پلوس 990 سر میشه سورش فروشه میگه 4 میکرورایون یک کمناتگاه 7 اتاج 46 متر کوادراتی این دومی نو ساختگی یعنی در گرد اطرافش مکتب بندیسه همش هست خلاص با اعلانی 4 من میگذاریم شهر بچه ها با پشت بزنین با 1000 نوار تماشا کنین دوستان خانه فروشی در شهر دوشنبه انا که خانه شهر دوشنبه را میگذاریم یک کمناتگاه در دیم اتاج 25 متر کوادراتی طرفی زرافشان با نرخ 179,000 سومانی برادر در شهر دوشنبه 25 متر کوادرات نرخش 500 سیمکم 180,000 میگه خلاص رقم 882 22 24 80 دوستان حالت خونه رختون دیدستین ریمون دوره یک کمناتگاه بردارو در دیم اتاج 25 متر کوادراتی رو پروی بزرگچه زرافشان 1 کیلومتر بالا طرفی حوالی های 3 اتاجه خونه تیاره خلاص خریداری کنکریت نجدت داره میگه جای شیدش 170 تا میشه بردارو با اعلانی 5 من میگذاریم او خانه را که گفته گذاشتم جای شیدش یعنی که 170,000 میشود خانه فروشی در وحدت دوستان بردارای وحدتی یک کمناتگاه در 6م اتاج 31 متر کوادراتی در 9 میکرورایون بردار خانه شرط شرایطش بهترینه راستی گپ خدم نامعقول اگه گپ درباره پولش میرود 235,000 کسی که داشته باشد اگر زورتون برسه بردارو زنگ بزنه کده مسئله علیش شما ده نگفتنه نه که اگر خطون زنگ بزنه علیش هم بکنه اگر با خوب رقم 008 44 22 99 هم واتساپ هم دستی یک خانگاه 6 اتاج سویج ریمونت کایگه دومی تایور تخ پاسپورت داره خلاص در شهر وحدت قرار دارد آدرس بازارچه گلستان اوریانتیر مکتبی ترشکووا با اعلان 6 میگذاریم ترشکووا خانه فروشی در شهر دوشنبه ایش بردارو چوکل اتاج 35 متر کوادراتی
якум натага чӣ хеле ки хитон дидестем бардоро айни ҳол дар шаҳри душанбе хонаҳо беҳад қиматанд. тарафи Шоҳмансурда шербачо бардорои ғариб тамошо кайса бошан агар тарафи Шоҳмансурда нархаш 230,000 сомонӣ боз муомила масъалаи оби светш умуман проблема нестай. хулас рақамҳои ака 880 47 67 67 ҳам ватсап дорад ҳам дастӣ имо телеграму ҳастай. хулас ҳамида марҳамат акамонда занг бизанен. дар наздикиш мега мактабам ҳаст. шаҳри Душанбеда ҳамаи чиз ҳастай бардоро. хулас проблема нестай. оби свет, мактаб, масҷид, мағоза, аптека проблема намешавад. термекс заги хонада ҳатто. ба ҳафтум эълон мошер бачаҳо хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе боз тарафи гравзавод да бардоро якомнатага ишам цокални этаж хулас 34 метри квадратӣ чӣ хеле ки хонаро дидестен камтарак ремонтталабам ҳаста яъне ки ремонташ будшидагӣ нест. нархаш 195,000 сомон мега акамон. гравзавод ба фикрам сини гипразем мешава. худам аз шаҳри Душанбе нестам. хонаи фурӯшӣ дар поёни корвон цекални этаж гравзавод тарафи корвонда. марҳамат бародарои азиз оби свет проблема неста мега. дар куҷое ки бирен масъалаи оби света аввалин дараҷа харидоро мепурса. термекс заги ҳамаш кор мекунад. хулас инами хел ҳолат инами хели саста яъни хона. эълони ҳаштум монда мегзарем шеронияр. эълони ҳаштумон боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе иш дукомнатага дар дуюм этаж нигоҳ кунед. дукомнатага дар дуюм этаж 50 метри квадратӣ. хона шарт шароиташ яъне ки 100% нестай бардоро. тарафи Фирдавсӣ поёни корвон дар комментария суроғ кардем бардоро мақсад аз тарафҳои корвон хонаон биё. ина дӯстони азиз шербачаҳо баҳри шумо хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе Фирдавсӣ поёни корвон 205,000 сомонӣ мега. хона боз ремонтталаб ҳаст яъне ки ба камиш ба 50,000 ёки 40,000 расход мекунӣ. ғайр аз ин документош 100% яъне ки проблема намешава. масъалаи оби свет шахтон чӣ хеле ки дидестем проблема нест. рақамош 94 46 44 30. ҳатман акада занг бизанен агар ки маъқултон бошад. боз муомила кунед. эълони наҳам монда мегзарем шерони нар. хонаи фурӯшӣ боз дар шаҳри Хуҷанд тарафи Истиқлол 3 комнатага дар 5 этаж. хулас квадрати хона калонтар. талаботи хона ба худаш ҷавобгӯ яъне шарт шароити зиндагӣ беҳад хуб бардоро. 165,000 сомониш мега. агар ки зуртон бараса бардоро азиз марҳамат занг бизанед. рақамҳо ба +999 133 30 87 07. ҳолати хонаро хитон диден бардорои хуҷандӣ агар ҳамон тарафода бошен. ҳолати хона ҳамин 100% барои зиндагӣ кардан мешавад. масъалаи оби светша гуфтам проблема нест. документҳо ҳастанд. барен хонаро аз наздик бибинен. термекс заги стиральни машина мақсад чоткаи хона. ба эълони даҳумон мегзарем шерони нар. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб бардорои Кӯлоби агар ҳаминҷа бошен ин хона баҳри шумоe. дар шаҳри Кӯлоб 4 комнатага заминиш калонтар 10 сотиқ замин. ҳолати хона ҳамин бо нархи 170,000 сомонӣ мега. хона каматон боз ремонтталаб. соҳибиш мега рости гап мо дар дигар тараф зиндагӣ мекунем. ин хонара савдо карданем яъне ки маблағ дар корай. рақамҳои акамон 985 00 24 25. ҳам ватсап дорад ҳам дастӣ. ҳатман якада занг бизанен муомила кунен. рафта хонара боз аз наздик бибинен. масъалаи оби светш проблема нест. мактаб ҳаст. хулас занг зада муомила кунен касоне ки аз Кӯлоб хонахар ҳастен. ба эълони 11-мон мегзарем шербачаҳо. ба фикрам ки ҳамин навори имрӯзаи мара ай тамошокунира хоҳутон бурдестай.
я нархе мегӯм ки хотон бипара бардоро. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода 3 комнатага дар якум этаж. Иам яъне ки сексия бардоро. Хулас 3 комнатаи хона биқаги евроремон каги 67 метри квадратӣ. 4 микрорайон 13 дом бардоро. Нархаш 420 000 сомонӣ боз муомила дорад. Хонара чӣ хел ки дидестен, ҳолатша, састаиниша, хона беҳад хонаи хуб, не ки сумшам суми хуб. Рақамош 990 қайсар меша 888 90 22 27 достон. Хона дар якум этаж 4 микрорайон 13 дом. Масъалаи обу ҳеҷ проблема нестай. Дар сеюм падез. Ина марҳамат шеронинар ҳамин қадар хонае ки дастрас кардем баҳри шумо мондем. Фаромӯш накунед як донаи лайка. Дар навори имрӯзамон агар ки маъқултон боша ҳамин навори имрӯза дар комментария бинависед ки автотв ба пеш навори беҳтарин. дӯстони азиз, агар ки шумо бихоҳед хонатона ё ки мошинтона ё ки заминтона дар реклама бигзорам, ҳамин рақамҳои мо ҳай. WhatsApp, Telegram имо ҳаст. ҳатман муроҷиат кунед, дар навори баъдӣ рекламагузоритон мекунам. Ташаккур ки то ҳамин дам ба мо будед. То наворҳои оянда паноҳтон ба худо.